ассалому алайкум бинандаҳои азиз, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. имрӯз дар бӯстонсарои шаҳрии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи мулоқоти ҳафтуми вазирони корҳои хориҷии муколамаи Осиёи Марказии Япония, вазири корҳои хориҷии Қазоқистон Бейбуд Атамқуловро ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот маҷмӯи масоили ҳамкории ду кишвар баррасӣ гардид. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ки мо ба рушду густариши муносибатҳои шарикӣ бо Қазоқистон ҳавасмандем ва мулоқоти имрӯза дар доираи баргузор хоҳад шуд. дар ҷараёни мулоқот маҷмӯи масоили ҳамкории ду кишвар баррасӣ гардид. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуд, ки мо ба рушди густариши муносибатҳои шарикӣ бо Қазоқистон ҳавасмандем ва мулоқоти имрӯза дар доираи муколама имкони дигари муҳокимаи самтҳои нави ҳамкорӣ мебошад. ҷонибҳо робитаҳои судманд дар бахшҳои иқтисодию тиҷоратӣ, кишоварзӣ, саноат, илму маориф ва дигар соҳаҳои мавриди таваҷҷӯҳи ду кишварро баррасӣ карданд. зимни вохӯрӣ масъалаҳои таъмини амният ва мушкилоти глобалӣ дар чаҳорчӯби ташкилоту созмонҳои байналмилалию минтақавӣ аз қабили Созмони Милали Муттаҳид, Созмони ҳамкории Шанхай муҳокима гардид ва ҷонибҳо оид ба ҳалли онҳо табодули андеша карданд. дар мулоқот бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷмӯи масоили ҳамкории ду кишвар аз ҷумла бахшҳои иқтисодию тиҷоратӣ, кишоварзӣ, саноат, илму маориф, инчунин дигар соҳаҳои мавриди таваҷҷӯҳи Тоҷикистону Қазоқистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. изҳор дошт вазири корҳои хориҷии Қазоқистон Бейбуд Атамқулов. Сегодня на встрече с президентом Таджикистана Эмомалӣ Рахмоновым мы обсудили целый ряд вопросов, касающихся нашего двухстороннего сотрудничества и регионального взаимодействия. Для нас сегодня очень важными является все-таки углубление наших двусторонних экономического сотрудничества, потому что потенциал достаточно высокий, идет рост. В 2018 году наш товарооборот составил уже 845 миллионов долларов Соединенных Штатов. В этом году мы планируем достаточно серьезный рост, он может уже дойти до 1 миллиарда долларов торгового оборота. И непосредственно важным является, конечно, транспортно-логистическая часть нашего взаимодействия. Есть ряд вопросов, которые касаются регионального взаимодействия. Но здесь у нас идет слаженная работа между нашими государственными органами и нашими министерствами иностранных дел. Но особо я хотел подчеркнуть, это культурно-гуманитарное сотрудничество, взаимодействие на уровне наших министерств культуры. И особо хотел отметить братские отношения между Таджикистаном и Казахстаном. Я сегодня отметил в беседе, что мы будем максимально использовать возможности и привлечение инвестиций как в регион, в Таджикистан. Это возможности казахстанского бизнеса, казахстанских наших инвесторов, которые могут сегодня уже вкладывать в Таджикистан, но в то же время мы ждем наших таджикских партнеров на казахстанской земле. Особое внимание мы, конечно, уделили поставке сельхозпродукции, овощей и фруктов в Казахстан. имрӯз ҳамчунин дар бӯстонсарои шаҳрии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи мулоқоти ҳафтуми вазирони корҳои хориҷии муколамаи Осиёи Марказии Япония, вазири корҳои хориҷии Япония Таро Коноро, ки бо сафари расмӣ дар Тоҷикистон қарор дорад, ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот маҷмӯи масоили ҳамкории ду кишвар баррасӣ гардид. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмони олиқадрро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта таъкид доштанд, ки мо ба рушду таъмиқи робитаҳо бо Япония таваҷҷӯҳи хоса дорем ва барои густариши ҳамкории судманд дар ҳама сатҳу ҳайат талош меварзем. ҷонибҳо аз сатҳи муносибатҳои ҳамкорӣ, муколамаи сатҳи олӣ, натиҷаҳои сафарҳои ҷавобии расмии сарони давлатҳо изҳори қаноатмандӣ карда, оид ба дарёфти роҳҳои нави робитаҳо дар бахшҳои ояндадори тиҷорату иқтисод, кишоварзӣ, энергетика, роҳу нақлиёт, маориф, илм,
فرهنگ، ورزش و توریسم تبادل اندیشه کردند. در ملاقات مسائل همکاری کشورها در دایره مکالمه آسیای مرکزی یاپونیا، آژانس بین‌المللی اوید به همکاری جایکا و دیگر برنامه‌های آینده‌دار مناسبت‌ها بررسی شد. تأسیس مرکز بیزنس اینکوباتور فوند یاپونی سرمایه‌گذاری، جلب سرمایه مستقیم یاپونیا به اقتصادیات تاجیکستان، جلو کردن فعالیت کمیسیای بین حکومتی اوید به مسائل اقتصادی، علمی و تکنیکی ضرور شمرده شد. صادرات میوه و سبزیجات تر و تازه، خشک میوه‌های خوش‌طعم تاجیکستان به بازار یاپونیا، رشد همکاری در ساحه صنعت کارکرد معدن، فارماسیوتیکا، تأسیس کارخانه‌های کارکرد پخته، پیله، استحصال محصولات تیار از آنها سمت‌های دیگر و سودمند همکاری معنیدار گردید. مسائل‌های همکاری امنیتی، وضع مرکب سیاسی در یک قطار کشورها از جمله افغانستان همسایه، مبارزه مشترک بر ضد تهدید و خطرهای جهانی معاصر از موضوعهای دیگری صحبت بود که جانب‌ها اوید به حل آنها گفتگوی سودمند انجام دادند. با همکاری‌های سودمند بین تاجیکستان و یاپونیا، مناسبت‌های زیچ همکاری، مکالمه‌های سطح عالی، نتیجه‌های سفرهای جوابی رسمی سران دولت‌ها مساعدت فعال نمودند و ما پی دریافت راه‌های نوی رابطه‌ها در بخش‌های آینده‌دار تجارت و اقتصاد، کشاورزی، انرژتیکا، راه و نقلیات، معارف، علم، فرهنگ، ورزش و توریسم می باشیم. بیان داشت وزیر کارهای خارجه یاپونیا تارو کانو را که با سفری رسمی در تاجیکستان قرار دارد. 日本の外務大臣として В этот раз министр иностранных дел Японии посещает Таджикистан впервые за последние 15 лет. Для меня большая честь в этот раз иметь возможность посетить красивый Таджикистан, богатый цветами и природой. Я думаю, что в отношении между Японией и Таджикистаном еще есть потенциал для дальнейшего развития в области экономики. Еще есть большой потенциал для дальнейшего развития в сферах инвестиций из Японии, также привлечения туристов из Японии, также развития обменов в области культуры и образования. Мы бы хотели еще укрепить двусторонние отношения с Таджикистаном, а также отношения со странами Центральной Азии в рамках диалога Центральная Азия плюс Япония. کنفرانس سطحی بلند تحت عنوان همکاری بین المللی و منطقوی در مبارزه با تروریسم و منبع‌های مبلغ‌گذاری آن از جمله گردش غیر قانونی مواد مخدر و جنایت‌های متشکل که 16 و 17 می سال روان در پایتخت مملکت برگزار گردید و در کار آن اساسگذاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اشتراک و سخنرانی نمودند. بار دیگر ثابت نموده است که تاجیکستان در مبارزه با مقابل این ظهورات نامطلوب جهانی معاصر نقش فعال و موقع یگانه دارد. در کنفرانس سطحی بلند بار دیگر تاکید شد که تاجیکستان برای تحکیم تدبیرهای دسته‌جمعی به مقابل همه گونه تهدید و خطرهای گلوبالی هوسمند میباشد. گزارش همکاران ما. 17 می در بستانسرای شهری حکومت جمهوری تاجیکستان کنفرانس سطح بلند تحت عنوان همکاری بین المللی و منطقوی در مبارزه با تروریسم و منبع‌های مبلغ‌گذاری آن از جمله گردش غیرقانونی مواد مخدر و جنایت‌های متشکل برگزار شد که در کار آن اساسگذاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اشتراک و سخنرانی کردند. در کار کنفرانس معاون دبیر کل سازمان ملل متحد، کاتب ژنرالی سازمان همکاری شانگهای، نمایندگان سازمان امنیت و همکاری در اروپا، سازمان عهدنامه امنیت دسته‌جمعی، وزیران کارهای خارجه ازبکستان، افغانستان، قزاقستان، قرقیزستان، معاون کاتب ژنرالی اتحاد اروپا، کارشناسان ده‌ها کشورهای خارج اشتراک کردند. کنفرانس را با سخن مقدموی وزیر کارهای خارجه جمهوری تاجیکستان سراج‌الدین مهرالدین افتتاح کرد. ضمن برآمد خود پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان همه اشتراکچیان همایش سطح بلند را به تاجیکستان خیر مقدم گفتند. با کار کنفرانس برای کامیابی آرزو نمودند. تاکید گردید که امروز تمام جامعه جهانی پیش‌روی خطر و تهدیدهای امنیتی گلوبالی قرار دارد که همه ما را به دریافت روش‌های نوی مقاومت با آنها وادار می‌سازد. امروزها میلیون‌ها آدمان در گوشه‌های گوناگون دنیا با تهدید جنگ و درگیری‌ها روبرو شدند.
ва терроризму экстремизм ҳамчун зуҳуроти ин падидаҳои харобиовар боиси оқибатҳои ногувори сиёсӣ ва иҷтимоӣ ва ахлоқӣ гардиданд. фаъолияти созмонҳои террористӣ ва дигар ифротгароён дар миқёси глобалӣ хислати фаромарзӣ гирифта ҳудуди қариб ҳамаи давлатҳои ҷаҳонро дар бар мегирад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод карданд ки давлатҳою халқҳо, ниҳодҳои байналмилалӣ ва ҷамъиятҳо пеш аз ҳама барои решакан кардани сабабҳои зуҳуроти терроризм муборизаи муштарак ва ҳадафмандона баранд. президенти мамлакат зикр карданд ки мо таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳониро пайваста ба зарурати аз байн бурдани омилҳои дастгирии сиёсӣ, низомӣ ва молиявии терроризми байналмилалӣ ҷалб менамоем. таъкид гардид ки маблағҳои аз муомилоти ғайриқонунии маводи нашоовар ба даст овардашуда яке аз сарчашмаҳои асосии таъмини молиявии терроризм ба шумор меравад. тоҷикистон бо дарки воқеии хатари глобалии гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир дар давоми солҳои тӯлонӣ талошҳои худро ба мубориза бо ин зуҳуроти хатарбор равона намуда дар ин самт таҷрибаи кофӣ низ касб кардааст. дар охир сарвари давлат бори дигар таъкид карданд ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти мубориза бо терроризм ва маблағгузории он ҳамеша омодаи ҳамкорӣ бо ҳама ҷонибҳои манфиатдор мебошад. баъди суханронии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муовини дабири кулли созмони Милали Муттаҳид Владимир Воронков суханронӣ кард. ӯ ба роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор кардани чорабинӣ изҳори сипос намуда ба пешсафии Тоҷикистон дар самти мубориза бо терроризму пешгирии гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир баҳои арзанда дод. барномаи ахборро идома медиҳем. роҳи автомобилгарди душанбе бӯстончаноқ дар интиқоли молу маҳсулот ва мусофиркашонӣ инчунин пайванди минтақаҳои ҷумҳурӣ ба роҳҳои байналмилалии транзитӣ аҳамияти муҳим дорад. филиали ширкати саҳомии инновати Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои навсозӣ, таъмиру роҳ дар мавзеъҳои осебдида тамоми тадбирҳоро амалӣ менамояд. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. бар асари омилу офати табиии давраи зимистону аввали баҳор, боришоти пайдарпай, боронҳои сел ва гузаштани мошинҳои калонҳаҷм бо бори аз меъёр зиёд дар якчанд мавзеъҳои шоҳраҳои автомобилгарди Душанбе Бӯстончаноқ дар минтақаи Суғд ки аз нақби шаҳристон то мавзеи назди сарҳадии Чаноқ 192 километрро дар бар мегирад, дар якчанд мавзеъҳо қисман таҳкурсӣ, асосан фарши роҳ ва шафати роҳ осеб дидааст. корҳои таъмиру навсозӣ оғоз шуда вусъат доранд. сабаби вайроншавии роҳ ин пеш аз ҳама таъсири мавсими борон аст. ҳавои номусоид аст. ҳатто ҳавои гармам таъсири манфӣ мерасонад. яке аз сабабҳое ки таъсири манфӣ мерасонад ба ҳолати роҳ ин гузариши воситаҳои нақлиёт ки аз меъёр зиёд бор мегиранд. гарчанде ки тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рақами 779 муқаррар шудагааст, на бар зиёд аз 40 тонн бор нақлиётҳо гарданд. мутаассифона ин ҳолатҳо ҷой доранд. корҳои навсозию таъмири мавзеъҳои роҳ дар қитъаҳои минтақаи Суғд дар маркази таваҷҷӯҳи роҳбарияти филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон буда, намояндагии муҳандистехникии филиали ширкат дар ҷои кор якҷоя бо масъулину мутахассисони минтақаи Суғд барои иҷрои саривақтию босифати корҳои таъмирию навсозӣ кӯмаку мусоидат менамоянд. дар соли ҷорӣ корҳои таъмирию аз навсозӣ барвақт оғоз кардем. барои таъмир зиёда аз 20 техникаи муосир ҷалб шудагӣ аст. ин ҳама имкон метиҳад ки корҳои таъмирию аз навсозиро барвақт ба анҷом расонем. طبق خلاصه تشخیصی گروه کاری فیلیالی شرکت کارهای اساسی تعمیر و نوسازی را در قطعه 1 در حدود ناحیه شهرستان از کیلومتر 178 تا 194 در حدود شهر سرافشان، همچنین در حدود ناحیه مسجد در کیلومتر از 339 تا 346 انجام داده می شوند. صفت مواد استفاده شونده و کارهای تعمیری توسط آزمایشگاه سیار فیلیالی شرکت به واسطه در جای کار سنجیده می شود. ما همون کارهای اسفالت خوابانی را به واسطه در جای کار با توسط آزمایشگاه سیار از سنجش گذرانده ایستادیم. ما از استفاده محصولات اسفالت بتونی سرکرده، یعنی قم، شغل، مومقیر و رفت کارهای اسفالت خوابانی را
месанҷем. дар мунфарши асосии роҳ техникаҳои муосири ҳамворкунӣ ва асфалтхобонӣ истифода мешаванд. ду таҷҳизоти муосири асфалткӯбак ҳамвории меъёрии асфалти фарши роҳро таъмин менамоянд. истифодаи чунин усулҳо техникаву таҷҳизоти роҳсозӣ ва иштироки беш аз 60 нафар мутахассисону коргарон ва вусъату иҷрои саривақтии корҳои навсозии роҳи автомобилгард дар мавзеъҳои осебдида равона гардиданд. равзали раҳмон, Илёс Бобоҷон, вилояти Суғд, Ахбор. таваҷҷӯҳи шуморо бинандаҳои азиз ба рӯйдодҳои хориҷи мамлакат ҷалб менамоем. дар вилояти ҳилманди ҷумҳурии исломии Афғонистон дар натиҷаи зарбаҳои ҳавоӣ 17 корманди мақомоти полиси ин кишвар ба ҳалокат расида, 14 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. дар ҷумҳурии исломии Покистон як табиб зиёда аз 400 кӯдакро ба вируси норасоии масмумияти одам гирифтор кардааст. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар қисми ҷанубии вилояти ҳилманди ҷумҳурии исломии Афғонистон дар натиҷаи ҳамлаҳои ҳавоӣ 17 корманди мақомоти полиси Афғонистон ба ҳалокат расида, 14 каси дигар ҷароҳат бардошт. тавре шабакаи телевизиони Тулунюз гузориш медиҳад, 17 корманди мақомоти полиси Афғонистон аз ҷумла як роҳбари ин ниҳод дар натиҷаи мушакборони нерӯҳои хориҷӣ дар вулусволии Наҳр Сироҷи вилояти Ҳилманд ба ҳалокат расиданд. мувофиқи маълумоти хизматчони ҳарбии Афғонистон, ҳангоме ки кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо силоҳбадастон задухӯр доштанд, нерӯҳои хориҷӣ иштибоҳан кормандони сохторҳои қудратиро ҳадаф қарор доданд. аз рӯи маълумоти васоити ахбори оммаи маҳаллӣ дар вилоятҳои гуногуни ҷумҳурии исломии Афғонистон зимни гузарондани амалиёти зидди террористӣ нерӯҳои хориҷӣ пайваста сокинони осоишта ва хизматчони ҳарбӣ ҳалоку захмӣ мешаванд. дар наздикии шаҳри Кобули ҷумҳурии исломии Афғонистон дар натиҷаи ҳамлаи гурӯҳи силоҳбадастон 4 хизматчии ҳарбӣ ба ҳалокат расид. мувофиқи гузориши расонаҳои хабарии маҳаллӣ, силоҳбадастон нуқтаи назоратии низомиёнро ки дар минтақаи кӯҳӣ ҷойгир аст, муҳосира карданд. дар натиҷаи задухурди мусаллаҳона ки қариб 2 соат идома ёфтааст, силоҳбадастон 4 хизматчии ҳарбиро ба ҳалокат расонда, нуқтаи назоратиро оташ заданд. дар яке аз беморхонаҳои музофоти Синди ҷумҳурии исломии Покистон як табиб беш аз 400 нафарро ки аксари онҳо кӯдакон мебошанд, ба бемории норасоии масъунияти одам заҳролуд кард. тибқи иттилои намояндагони вазорати тандурустии Покистон, табиб дар беморхона аз як сӯзандору ба кӯдакон дору гузаронида, даҳо кӯдакро ба ин беморӣ гирифтор кардааст. кормандони мақомоти полис табибро боздошт карда, ӯро ба маҳкама кашиданд. тафтишот муайян кардааст ки худи табиб ба бемории норасоии масъунияти одам гирифтор будааст. аз рӯи маълумоти намояндагони вазорати тандурустии Покистон, шумораи гирифторони бемории норасоии масъунияти одам дар ин кишвар зиёда аз 23 000 нафарро ташкил медиҳад. танҳо дар музофоти Синд 5100 нафар ки аз ин шумора 4100 нафараш кӯдакон мебошанд, ба бемории норасоии масъунияти одам гирифтор шуданд. сабаби асосии паҳн шудани ин бемории хавфнок дар Покистонро коршиносон дар истифодаи як сӯзандору дар 10 нафар ва тамиз накардани таҷҳизот ҳангоми амалиёти ҷарроҳӣ дар беморхонаҳо аз ҷониби табибон арзёбӣ мекунанд. дар пойтахти Мали, шаҳри Бамако, боришот обхезиро ба миён овард. дар натиҷа 15 нафар ҳалок шуда, чанд каси дигар ҷароҳат бардошт. бар асари офати табиӣ, даҳо манзили истиқоматӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор гирифтанд. вобаста ба ин, нафарони зиёд манзилҳои истиқоматиашонро тарк намуданд. туғёни об хатҳои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда, аҳолии чанд минтақа бебарқ монданд. боришот ба ҳосили заминҳои коррам зарари ҷиддӣ расонд. кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ аз минтақаҳои зери хатари обхезӣ қарор дошта, сокинонро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. аз боришот ва обхезӣ роҳу пулҳои нақлиётгард хароб шуданд. барои бартараф кардани оқибатҳои офати табиӣ, кормандони хадамоти дахлдор фаъолият доранд. идомаи барномаи ахбор. кишоварзони ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ иқдом гирифтанд ки 40 000 тонна хӯроки чорво ҷамъоварӣ ва захира намоянд ки ин миқдор нисбат ба нақша 6 000 тонна зиёд мебошад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ вилояти Хатон имсол бояд мувофиқи нақшаи дурнамо 24391 тонна хӯроки чорво ҷамъоварӣ ва захира карда шавад. аммо кишоварзон иқдом гирифтанд ки ин нишондодро ба 40 000 тонна расонанд. зеро соласол дар хоҷагиҳои ноҳия саршумори чорво зиёд гардида, ба қадри кофӣ захира намудани хӯрока низ як омили асосии таъмини рушди соҳа арзёбӣ карда мешавад. чорводорони ноҳияи мо баҳри захираи дусолаи хӯроки чорво тамоми чорворо дида истоданд ва мо имрӯз дар мавзеи чордараи ҷамоати деҳоти Чӯбек қарор дорем ки аз ҳисоби алафҳои табиӣ ҷамъоварии хӯроки
чорворо ташкил намудаем. имсол кишоварзони ноҳия маъракаи наслгирии чорворо баробар ба 104% нақшаи дурнамо таъмин намуданд. дар ҷамоати деҳоти чӯбеки ноҳия ки аҳли заҳмат дар қатори дигар бахшҳои соҳа асосан ба чорводорӣ машғуланд, имрӯзҳо аз ҳисоби заминҳои чарогоҳ ва доманаи талу теппаҳо маъракаи ҷанварии хӯроки чорворо вусъат бахшида иқдом гирифтанд ки барои давраи зимистон ва 2 соли пешомад низ илова ба дурнамо хӯроки чорво ҷанварӣ ва захира намоянд. имсол аз мусоид омадани боду ҳаво дар мавзеи чордара нашунамои алафҳои худрӯӣ хеле хуб аст. дар ҳамин ҷо зиёда аз 1000 гектар заминро мо ба ӯҳда гирифтем ки хошоки дурашро ҷамъоварӣ карда барои зимистонгузаронӣ захира намоем. дар мавзеи чордара ғараб ва қиёмчашмаи ҳудуди ҷамоати деҳоти чӯбек имрӯзҳо дар баробари ҷалби техника ва ҳамкорӣ бо бахши агролизинг ҳамчунин тариқи ҳашари сокинон низ аз ҳисоби алафҳои табиии ҷанварии хӯроки чорво идома дорад. дар мавзее ки мо қарор дорем қариб 2500 гектар заминҳои чарогоҳ мавҷуд аст ки аксарияти он ба воситаи дастӣ дарав карда мешаванд ва агар мо дарав инро ташкил карда тавонем захираи 2-3 солаи хӯроки чорво таъмин кардан мумкин аст. дар хоҷагии деҳқонӣ чорводории чордараи ҷамоати деҳоти чӯбек тариқи ҳашар майдони беш аз 1 гектар замини доманаи талу теппа ва бо истифода аз техника бошад майдони зиёда аз 3 гектар алафҳои табиӣ ҷанварӣ карда шудааст. аз 2000 тонна хӯроки чорвое ки то имрӯз дар ноҳия ҷанварӣ гардидааст беш аз 500 тоннаи онро алафҳои табиӣ ташкил медиҳад. барои аз ин ҳисоб ҳарчи бештар захира намудани хӯроки чорво масъулини мақомоти иҷрои маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва раёсати идораи кишоварзии ноҳия иқдом гирифтанд ки қувва ва техникаи лозимаро ҳарчи бештар ба ин мавзеъ ва заминҳои чарогоҳи ғарабдара ва қиёмчашма сафарбар карда дар чанд рӯзи пешомад дар назди ҳар як фермаи чорводорӣ ба қадри лозима хӯрокат ҷанварӣ ва захира намоянд. бинандаҳои азиз, мо шуморо бо шарҳи дигар хабару гузоришот дар нашрҳои минбаъдаи барномаҳои ахбор ошно месозем. саломат бошед.